دل کنم خجان تا دل کنم استا دل کنم خجان تا دل کنم اوس حساس قط بیان درد می خدر گل کنم اوس حساس قط بیان درد می خدر گل کنم استا دل کنم خجان تا دل کنم استا دل کنم خجان تا دل کنم اوس حساس قط بیان درد می خدر گل کنم اوس حساس قط بیان درد می خدر گل کنم چی خیلی شما؟ اقسام ورزش بود اصلا؟ آخر آمدم چی تو نیستی؟ برای من گفتم چی خوب رفتی چی برای من؟ برای ما هنرمندان رقصی البته این خود هنر است ورزش است یکی پیش از شما اول بمیرم مشق کردید مشق کردم لیکن در حقیقت عبدالربی جان برای ما هنرمندان رقص شخصا برای من خیلی دوست می‌دارم رقص لیکن تو بودی ورزشی است آخه شما رقص کردید اینم یک نمود ورزش است نه کو آمدیم با همین تالار زیبا بسیار تشکر که دعوت کرده واقعا هم عجایب از این روز پس من دیگر اعضای همین تالار ورزشی میشم البته اگر اجازت باشد سپاس با شما که تکلیف ما رو پذیرفتید و در برنامه ورزشی قویتن شرکت میکنید مهمان عزیز این شو برنامه ورزشی قویتن است این نوبت مهمونی برنامه ورزشی قویتن هنرمند تئاتر و کینو هنرمند театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский дорандаи медали хизмати шоиста некқадам Шоҳназаров омада қавитан асил дар барномаи варзиши қавитан сипос мегӯем ба шумо ин ҳаракатҳои бадансозӣ аст фикр мекунам шумо культурист шумо фирам кани як бор кани бардоред ин хеле маълумтар аст бисёр сабт аст бале мебинед азиз ин сабт аст акнун пеш аз оне ки ба тамринҳои шоу барномаи варзиши қавитан шурӯъ кунем баданро гарм мекунем ҳунарманди театр ва кино неққадам Шоҳназаров 7 марти соли 1968 дар ноҳияи Рӯшон таваллуд шудааст. мактаби миёнаи рақами 5 деҳаи вамдро соли 1985 хатм карда соли 1989 ба шӯъбаи актёри драма ва кинои донишкадаи давлатии санъат ва фарҳангӣ ба номи Мирзо Турсунзода дохил шудааст. баъдан соли 1994 ба шӯъбаи режиссёри драма дохил шуда онро соли 1998 бо дипломи сурх хатм кардааст. солҳои 1986 1988 дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат намудааст. баъди хатми донишкада дар кафедраи маҳорати актёрӣ ба ҳайси муаллими маҳорати актёрӣ фаъолиятро шурӯъ намудааст. ба кишварҳои Эрон, Фаронса, Белгия, Ҳолланд, Туркия, Русия ва дигар давлатҳо сафарҳои ҳунарӣ анҷом додааст. мафсуф соли 2004 бо даъвати роҳбарияти театри давлатии академӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ба кор даъват шуда ҳамзамон дар театри Аҳорон фаъолият намудааст. аз соли 2010 то инҷониб дар театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский ба ҳайси коргардон ва актёр фаъолият менамояд. неққадам Шоҳназаров дар чандин филмҳои хориҷӣ ва дохилӣ нақш офаридааст. неққадам бо муассисаҳои давлатии телевизионҳои Сафина, Синамо ва Баҳористон ҳамкории зич дошта дар дубляжи филмҳо иштирок намудааст. соли 2006 бо медали хизмати шоиста қадрдонӣ шудааст. оиладор, соҳиби як писар мебошад. марҳамат шумо оҳиста акнун ба болои роҳраи варзишӣ мебарем метавонед оғоз мекунем бале оҳиста оҳиста ҳаракат мекунем бале боло самти боло яъне метавонед ҳамин гуна рафтан гирад нек қадам қадами нек қадами нек номатона бидед чӣ хеле ва беҳудаам номи маро некқадам намонда аслан ду ном дорам некрӯзам мегӯянд некқадамам мегӯянд бештар некрӯз ба фикрам хоб дар Бадахшон камтар нек ҳамин некрӯз вақте ки ман таваллид шудам
дар хонаамон модарам ҳам худаш касал буданд. баъд хоҳарча мегӯм апам ки пеш аз 1 сол аз ман калон аст, ӯ ҳам касал буд. Карочи якчанд нафар хулоса ки дар хона касал буданд. аз ҳамин хотир вақте ки ман таваллуд шудам ҳамон рӯз, медонед ки таваллуд шудам 7 март. 7 март ва ҳамеша очамро мегуфтам: очаҷон, чаро 8 март не, ман ми туфа субурӣ тақдим кунӣ, халос мешудам. бале 7 март таваллуд шудам. баъд яъне ки вақте ки маро хона овардан, очаам нақл мекунад, бобом нақл мекунад, гӯё ки ин як аҷоиботе буд. Як вай буд ки пагоҳаш ва ҳама сиҳат мешаванд ва хоҳарчаам як касалии вай дошт дар баданаш, масалан ҳарчи мебаромад ва як моҳ зиёдтар касал буд. Амхели чанд нафар хулоса як муҳити носолиме буд дар хонавода. ба вақте ки ман таваллуд шудам, бо қадами ман ҳамаш нест шуд ва қадами нек. Бобом гуфт ки номи шуморо ки гузошт? Бобоям. Бобоятон номаш чӣ буд? Шоназар. Шоназар. Шоназар ва ҳамихели номамро некқадам монда, яъне бо қадами некам ҳамаи. шумо ки дар толори варзиши профил ҳастед ва бинед аз телевизиони варзиш бинандаҳо моро тамошо мекунанд, ташаккури зиёд шумо гӯед ки қадди шумо чӣ қадар аст? мо чун анана тамоми қаҳрамонони барномаи чӣ қадарро мепурсем. муҳим аст. албатта барномаи варзишӣ, ҳаракатҳои варзишӣ бисёр олӣ. хоб қадди ман қадди шумо 190. не 190 не 188. Вазнатон чӣ қадар аст? вазнам охирон бор вақте ки вазнамро чен кардам 82.5, хулос қариб 83. 82 кило, яъне мувофиқ аст. намедонам ба мувофиқ аст, фикри шумо ҳамин вазни шумо барои шумо мувофиқ аст? не худро чӣ хел ҳис мекунед? худро вазнин ҳис мекунам. вазнин ҳис мекунед? вазнин ҳис мекунам аз ин хотир ки ман зиёд дар театр, дар корхона дӯстон маро ба мазахӯрак номенодагианд. ба мазахӯрак ман бисёр рости гап чизҳои бомаза мехӯрам, гӯшти зиёд мехӯрам. пас аз ҳамин хотир вақте одам зиёд гӯшт мехӯрад, зиёд мехӯрад, ба мухлисон гӯед. вале ин мухлисони азиз аз фурсат истифода бурда ба шумо мегӯем ки ҳеҷ гоҳ баъди соати 6 ҳеҷ вақт ғизо нахӯред ва ҳеҷ вақт шабонае ки мо ҳунармандон баъзан хоб надорем, рол нақшро аз ёд мекунем, аз ин хотир як масалан мехӯрем, вале ин аслан нодуруст аст, чун албатта мехӯрӣ ба хоб мерӣ, албатта баъд равған ҷамъ мешавад, чарбҳо бештар мешавад. лекин сири қомати рости шумо дар чи аст? Бинед, қомататан рост аст. шояд агар вазн зиёд бошад, лекин қомати шумо рост аст. бале ин медонед чиз вақте ки мо дар донишкарда мехондем, яке аз унсурҳои амин чӣ мегӯянд, яъне ки асосии ҳунарманд, яъне қомати рост, нутқи бурро ва албатта масалан чӣ гӯем маҳорати пластикаи даст, пластикаи бадан, ино вай ҳастанд ва моро дар таи 5 сол вақте ки махсус дар болои кубик мешинондан, стул не, дар бораи кубик мешинондан, устодҳо дар нӯги кубик мешидем ки яъне ҳамин сутунмӯҳра рост бошад. тасаввур кунед ки масалан мо то нисфрӯзӣ дарс доштем, дарси маҳорати актёрӣ ва ним рӯз ҳатман ҳамихел рост меистед ва ин далакай дар мағзи сар ҷорӣ мешавад, мондагия, ҳама вақт контрол мекунӣ дар ҳар ҷое ки ва ин мон дига мо синни соламонам рафт, як ҷо расидем ва ин чиз монд. лекин шикамкама как пешрафта истодасту, там наметавонам қоматама. аз ҳамин сабаб ин қомати шумо ки рост аст, шикаме ки доред, аз қомати рост мепӯшонад. яъне шумо тавсия додед ки қомат бояд рост бошад? ҳатман ин яъне ки вақте ки хусусан бачаҳо бояд ки ҳамеша қоматро рост гиранд. мана бибинед, боз як бор дигар ташаккур мегӯям ба ин толоре ки даъват карда, воқеан ҳамин аҷоибот аст ва ба дӯстои ҷавон, ба наврасон мегӯям ки ҳатман ба толори варзишӣ, ба ин толоре ки бинед воқеан тамоми шароитҳо муҳайё ҳаст.
اینجا به تمرین کنید، مشق کنید، از اونی که بیهوده‌گردی و از اونی که یعنی که یگان کار نمیکنید. ولی این ببینید که تمام تجهیزاتایی که برای سالم بودن برای ورزش هستند اینجا آماده هستند. توصیه میکنم برای مخلصان، خصوصا مخلصانی که همیشه سوال میتید که چرا شما جوانه، چرا شما وای منه سببش همین. خب چند ساله دیگه؟ خیلی مثلا 38 چیل من باش میگم. 38 تشکر. 38 نه کلامم گفتیم من 32. نه ارزم 32. البته شما ببینید از اون سببی که قامت شما راست است، انسان وقتی قامتش راست است اگر مثلا چند دیگه نباشد بیشتر 10 سال 20 سال یا بیشتر جوانتر می‌نماید. من آرزوی اون دارم که همیشه شما جوان بمانید، قامت راست باشد، همیشه زیبا، قوی اراده و مثلا مثل برنامه قوی‌تر باشید. خب یانگونی عزیز، تشکر. لحظه‌های جالب، لحظه‌های شوخ و فارغ‌بالی برنامه برشان مورد پیش انتظار است. تمرین اولی شو برنامه ورزشی قوی‌تان همراهی ما است. بار دیگر دوار می‌شویم که همراهی من در برنامه ورزشی قوی‌تان نماینده تئاتر و کینو نیقدم شونازارов و استیلو کультурист بدنسоз. خب میدونید یکم تمرین ما چی است؟ کمی کشول میشویم، یعنی یوزش دادن بدن. یا از این سمت یا از این سمت شما هم خیلی میدارید و پایهایتان رو آهسته تا با خیرنی مثلا همین گونه اگر برداشته شود البته میبردارید. آقا من ببینم قدم دراز بعد لباسم کلتن نشون. یعنی برای چی؟ بعد دستا رو گذاشته یا مشتا رو گذاشته تا با خیرنی 5 مرتبه 1 2 3 4 5. خب از روی برمیخزید. بسیار خوب. سخنتون چی؟ بسیار عالی. میشویم کنه میرویم. 1 بسیار خوب. من گمان نکردم که تو این درجه پای رو میبردم. 2 پلیس تو یک 15 تا کنم با 3 بسیار 4 سرولی 5 کفایه است. چی با 5 تو مواصلات یکی شد یکی شما اکتا دیگه رو میکنید. گفتم بس هیچ نه اینا بولیدن در تو اینا نقش آفرید نقش بازی کردید. الخکف هنرمندیم کو شما ترسوندید این خیلی کنید. خب یعنی مرحبا اجماعی دستقط. خب یانگونی عزیز نیقدم شونازارов قهرمانی برنامه ورزشی قوی‌تر میرم با ما مونید بله میرم اونجا بینانه عزیز 1 تو 1 2 تو با خیرنی 3 4 5 بسیار خوب. فکر میکنم که 6 کیفویا بود 7 کیفویا بود فکر میکنم. بسای بسیار خوب. خودتون چه کلیس میکنید؟ بهترین بسیار خوب. پس شما آماده هستید که همراهی عبدالربی سبقت کنید؟ چرا نه ما یعنی من مسافه نگیرم با شما نزدیک بیام. آن بعد همین برای که انرژی پر شده است ما باید یگون باید باشد. یگون چی باشه که ما این مسئله شما حل میکنیم. یگون عزیز تئاتر و کینو با ورزش تبعیض دارند، پیوستگی دارند. من میخوام بفهمم که شما در تئاتر و کینو چگونه که در تمرین ورزشگران کسبی تمرین میکنند و مثلا قهرمان میشوند، شما نیز در تئاتر همین گونه حرکت ها و عمل ها رو اجرا میکنید؟ بهتری سخن گفته عبدالربی جان. واقعا ورزش صنعت اصلا هنرمند ورزشگر است. بله معرفگری یعنی صنعت و مثلا شما معرفگری ورزشی ملی هستید یعنی که برابر هستند. تنها ورزشی هنرمند این هم یک نمود ورزش است. البته در تئاتر ما تمرین میکنیم. البته پیش از هر تمرین نمایشنامه ما تمرین آواز میکنیم. بدن گرم میکنیم، میدویم مثلا، یعنی بدن آماده میکنیم پیش از اونی که به میدان ما صحنه است. با میدان در آمدن یعنی
این چیزها هست هم در شما هست و هم در ما هست البته. و ما هم مربی داریم شما هم مربی دارید مربی ما کارگردان است کارگردان است. بله رژیسور کارگردان هیچ چیزی که فرموید همونه ما اجرا میکنیم در یک چارچوبه مثل یک چی بگن در رینگی که بوکس میزنن ما هم چارچوبه داریم از همون میدان باید ندرویم همونجا مشق میکنیم برای از همین خاطر اینها پیوستگی دارن ورزش و تئاتر و تئاتر кино. و کینو акнун мегони азиз биёед як маротиба дигар ҳамин амалро 2-3 маротибаги иҷро мекунем баъдан мегузорем ба тамрини дуюми шоу барномаи варши қавитан яъне 5 маротиба 3 маротиба кифоя аст меравем 1 2 албатта 3 фикр мекунам 4 кифоя аст якто дигар 5 ба фикрам 3 маротиба гуфтам ман бисёр хуб ман ҳамроҳи шумо менишинам албатта хуб иҷро мекунем бале меравем 1 2 3 3 4 5 6 фикр мекунам 5 то аллакай шуд кифоя аст кифоя аст кифоя тамоми намудҳои варзиш ба ман писанд омастанд вале пеш аз ҳама овозӣ о шиноварӣ ма шиноварӣ ман хеле таъриф не муболиға не тамошобини азиз муболиға не шумо медонед ки ман ягон вақт дурӯғ намегӯям яъне фикр мекунам ки он нафарҳое ки дар соҳили дарёи панҷ таваллуд шуданд ҳамашон шиноварҳои асил ҳастанд аз ҳамин хотир мо аз хурдӣ дар дарёи панҷ овозиро омӯхтем баъзан мешуд яъне бо дӯстомон мусобиқа мекардем дарёи панҷе ки медонед дар бадахшон баъзан 25 метр 30 метр байни паҳмӣ аз он тараф афғонистон аз ин тараф тоҷикистон мо қариб ки мерафтем то соҳил бо гашта меомадем яъне мусобиқа ба хонаи ҳамсоя бале бо ҳамин фурсат надоштанам ман кӯшиш мекунам ки машқ кунам тамрин кунам ва шояд ки баъд аз ҳамин барнома ман ҳамин аъзои ҳамин толори варзиши шумо шавам агар иҷозат бошад барое ки барои ман хеле писанд аст нафаскашии шуморо ман аҳамият додам бисёр хуб аст яъне дар иҷрои тамринҳо фикр албатта фикр не ман тасаввур кардам хуб дар иҷрои тамринҳо бисёр хуб нафас кашидем яъне баъзан маврид дар баъзе ҳолатҳо масалан баъзеҳоро мебинӣ ҳаракат мекунанд ҳатто дар вақти пойро бардоштан нафас диққи нафас бештар мешавад ва иҷрои тамрин душвор мешавад лекин шумо хуб иҷро кардед дастқадро низ фишороварда иҷро кардед ва нафасро кушодеду ин аз ҳисоби таҷрибаи бештари шумо дуруст саволи хеле ба маврид аст яъне дар донишгоҳ ба мо тарзи дуруст нафас кашиданро ёд медоданд масалан пеш аз оне ки сухан бахусус тезгӯякҳо не тезгӯякҳо баҳри тавил ҳастанд масалан амуно барои вай чӣ мегӯям бақувват кардани метавонед якташро гӯед боз гӯям сухани турфу ҳадисе ки моҳрухе сарвқади ҳишвагари тозабаҳо рези чаман ороста пироста бо ҳусни дилорoi нафас кашидам аллакай диде дар байн аслан не нафас кашидам аз он хотир не ки нафасам нарасид хато кардам аз ёдам буромад бисёр зебо буд вақте ки дуруст нафас кашӣ дар тамрин дар роҳгардӣ дар ҳама ҷо дар вақти кор ҳатто кори ҷисмонӣ дуруст нафас кашидану нафас бароварданро ёд гирӣ агар аслан мондагиро мегузарем ба тамрини дуюми барномаи варши қавитан шабакаамро тарк накунед бо телевизиони варзиш ва бо барномаи варши қавитан бо меҳмони қавииродаи барномаи варши қавитан неқадам шумо зарф бошед бо мо бимонед албатта шабакаамро тарк мо аз инҷа як чигапи ҳаст салом алейкум маъзарат мехоҳам шуморо ташвиш надодем шумо хуб ҳастед хуб мо дар барномаи варши қавитан ҳастем мо ҳамроҳи қаҳрамони барномаи варши қавитан неқадам шӯҳназаров аллакай тамрин иҷро кардем ва омадем ки дидем бисёр зарбаҳои самимию асилонаи шуморо дидем албатта бисёр қавӣ зарба задед устоди азиз
меъмори мо гузаштан гуфтанд хашмо худатон гӯя хайр. ман нагӯям аз ин устоди азиз вале фикр намекунем мо ҳунармандон ба ҷуз нақшофарӣ масалан дар саҳна ҳаҷву дигар мо яъне бокзаниро ҳам метавонем یاد میتیم یاد کار می‌کنیم. میکنیم و خیلی بعد این یک نمودی ورزشی دوست داشته من بود راستی گپ در کودکی هم پدرم یکی از پهلوان‌های عموما بدخشان بودن از دهه ما بسیار پهلوان‌ها گشتینگیر تا حاضرم نامشون هست و پدری منم یکی از همون پهلوانان بود و در یادم هست پدرم هر سحری مشق میکرد پیش خونه حولی ما یک سنگ کلان بود پدرم هر روز سحر این همون سنگ کلان هم میگرفتن بعد مشق میکردن و ما مجبور میکردن در یادم هست که حتی نه پدرم هیچ وقت نمیزنن نگاهش ما رو میزد با نگاه یعنی این سخت‌تر از اونه که مشت زنن بعد پوتک میگوییم ما یعنی که سنگ میده میکنند همون میرفتیم باغ مثلا سنگ زیادتی میده میکرد بعد همون سنگچه‌ها رو میداد گفت که کلی بردار چند بود میبرداری بعد میبرداشتیم با جنگ میکرد تو بچه‌ای تو باید چیکار کنی در هر صورت ما مردم دهات ما در خونمون هست مثلا همین پهلوانی از خانواده ما یک من خودم یک صنعتکار یعنی که یک کمک نازک یک کس نازک انتخاب کردم دیگرو اکای منم گوشتینگیر اکاهام گوشه پهلوانم дар назди мо боз устоди дараҷаи байналмилалӣ оид ба кикбокс албатта кимал алимҷонов ҳам муайтай ҳам каадин албатта ва кикбокс فدراسیون کردیم албатта президенти федератсияи каадин кимал алимҷонов қарор доранд ва ан ҳамин дастпӯшое ки пешниҳод кардем як маротиба қаҳрамони барномаи шақавитан хоҳиш карданд ки ман дар даврони навраси кӯдакӣ бисёр зарбаборон мекардам دو تید استاد که در محاربه‌های بین‌المللی اشتراک می‌کنیم چرونی چرونی албатта یک قدم شونازارов خرسنی دوستان عزیز بسیار نمی‌شنوم бале бале бисёр оли ҳаракат мекунед وای استاد یک بار دیگر لذت بردم یک بار دیگر نکن یک بار یک بار دیگر دیگر مخلصان تماشابینان عزیز албат шоу барномаи чиқафтан шориҳӣ ман абдурабби шории имрӯза дидор сабқати миёни неқадам шоназаров албатта зарба аз самти чап бале бисёр боковой от поя باز یک بار دیگر آب بیاری об куҷо шуд об кани об нафас гум این عمیق باید ریزد کلوای چی پرناتو باید омодагӣ бисёр хуб хоб меҳмони азиз ташаккури зиёд ба шумо кимал алимҷонов устоди азиз ва ба қаҳрамони барномаи шақавитан иқадам шоназаров бинед арақи ҷабин мана мешудаст ку албатта тамошобинен азиз мешудаст ку ин тамрини навбатӣ аст тамрини шояд охирони барномаи шақавитан бошад чун аз ҳаракатҳо хуб мебинем омода бошед меравем 1 2 3 албатта 1 2 3 4 1 2 3 4 албатта пеш тӯбро гирифта хуб карда ба болои пой гузошта албатта ан ҳамин гуна 5 маротиба меравем 1 2 3 4 5 маротиба гирифта ба хафо гузошта бо ба ҷои худаш оварда як маротиба дига ба хафо ба ҷои худаш мемонем як су мегузорем тӯбро албатта аз ҷои оҳиста мехезем оҳиста нафас арос мекунем пои чапро гузошта меравем 1 боз пои ростро гузошта 2
боспӯй чапро 1 2 виста 3 ва 4 олиҷаноб як шуори маъмул аст ки варзиш гарми саломатӣ ҳаст воқеан ҳамин аст. шумо дар мафҳуми калимаи варзишгар варзиш ва варзишгар чиро инкос мекунед? варзиш ва варзишгар ҷомеаи солим, яъне инсони солими ҷомеаро ман дар ин чиз дар мебинам. мафҳуми варзиш. дар мафҳуми варзиш сафари ҳунарӣ доштем ба кишвари голланд, ҳолланд. баъд мо дар меҳмонхона будем ва тирезаи меҳмонхонаи мо рӯбарӯяш роҳ буд ва яъне бинои истиқоматӣ. баъд дидем ки мӯҷсафед зану шавҳар шояд ки 90 сола, яъне аз 80 сола боло, барое ки он қадар пир буданд, бо асо бо мошин омаданд. Мошин рафт таваққуфгоҳ зери бино, аз он ҷо омаданд, якта шиляпа дар сараш омаданд, бо дучарха омаданд, ҳарду инаш дар дучархаи худ, инаш дар дучархаи худ савор шуданд, рафтанд бо унҷа махсус роҳи махсуси сурх барои дучарха савол додем. гуфтем чаро? Аслан унҷа вақте ки рафтем дидем дучархаҳо истодагианд. аввал фикр кардем ки мағозаи дучархаҳо аст, баъдан фаҳмидем ки тамоми мардум ба ҷуз оне ки дутаи сетои мошин доранд, танҳо ба кор мераванд бо мошин тамом. Дигар тамоми гаштанашон тавассути дучарха аст, яъне ки дар мадди аввал саломатиашон, ки он қадар яъне варзиш, он қадар зебогӣ, он қадар солимиро варзиш метиҳад. субҳгоҳон чӣ мехӯред? Субҳгоҳон албатта ширчой намешавад. Ширчое ки ширчой барое ки аслан хоб ҳар минтақаваи худаша дорад. Масалан дар Бадахшон ки маъмул аст ширчой омӯхта шудагӣ, ширчои бадахшонӣ бо чормағзу бо нони дегдонӣ. шумо ки ҳунарманди театр ва кино ҳастед, агар имкон пайдо мешуд образи худро тағйир диҳед, кадом образро, кадом қиёфаро ба худ боз хос медонистед? милитсионер, албатта мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ диге ё варзишгар чӣ буд? барои чӣ шумо либоси мақомоти қудратӣ албатта милитсионерро ба бар кардед? ин чӣ хусусият дорад? бале, ҳунарманд имрӯз дар нақши духтур аст, фардо дар нақши корманди ҳуқуқ аст, ҳифзи ҳуқуқ аст, фардои дигар авбоша бозӣ мекунем, фардои дигар шояд ки ягон маст, ягон девона, яъне ин касби мо ҳаст. сипос ба шумо неқадам барои бинед ин гуна маҳорати баланд, маҳорати касбӣ шумо тавонистед дар як лаҳза аллакай ҳунарманди асил будани худро барои мардум ифшо намоед, равшани андозед. албатта боз ман мехоҳам бипурсам аз шумо доир ба сафарҳои ҳунарии шумо берун аз кишвар, берун аз Тоҷикистон. мо ки медонем дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештари филмҳо нақшофарӣ кардаед шумо, яъне дар нақшҳои бисёр асосӣ нақш офаридед, бозӣ кардаед ва акнун барои мо бигӯед ки аз ҳама муҳим сафари охирони шумо ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия буд, ҳадафи рафтан, албатта муаррифӣ кардани санъати кишвар ва боз аз ҳама сафарҳои хотирмони шумо берун аз кишвари азизам. 4-5 рӯз пеш мо аз сафари ҳунарӣ аз шаҳри Санкт-Петербург омадем ки фикр мекунам ки инам як сафари хеле муҳим буд дар ҳамин лаҳзаҳо, дар ҳамин чиз. фестивали байналмилалии Балтийский дом, ин ки ҳар сол мешавад ва ҳар сол бахшида ба ҳар як драматург ё нависандаи рус ва имсол ба Александр Сергеевич Пушкин бахшида буд. Нақидҳои русе ки таҳлил кардан намоишнома ва хело ҳам хуб гуфтанд ки яъне ҳамин рӯзу дар ҳамин вақту дар ҳамин замон хело ҳам ба маврид буд рафтани театри мо ба кишвари Русия. нақшофарии шумо дар филмҳои русӣ чанд маротиба масалан нақшофарӣ намудаед? ман дар хориҷӣ хориҷӣ гӯем хубтар аст, чун ман ба ғайр аз дар филмҳои русӣ як 3 филми русӣ истеҳсоли Россия ва як филми 2 филми истеҳсоли Эрон
нақшофарӣ кардам ва хушбахтона бо коргардонҳои шинохтаи ҳам Эрон, ҳам Русия ва ба наздики ҳамин соли 2023 як филми русия аст, вале коргардонаш озарӣ буд, яъне иштирок кардам. тамринҳо, суҳбатҳо, ҳаракатҳо, сабхатҳои барномаи варзиши Қавитан ба анҷом мерасад. бори дигар ёдовар мешавем, ки дар барномаи шоу барномаи варзиши Қавитан иштирок карданд ҳунарманди театр ва кино, ҳунарманди театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский, инчунин дорандаи медали хизмати шоиста Неқадам Шоназаров. бори дигар сипоси беандоза ба шумо, ки таклифи моро пеш аз ҳама пазируфтед ва дар барномаи варзиши Қавитан ширкат варзидед. барои наврасону ҷавонон як фарди намуна шудед, чун варзиш ин солимӣ аст, нерӯмандӣ аст, қави иродагӣ аст, яъне қавитан будан аст. қавитани барномаи варзиши Қавитан. бубинед вақте ворид шудам ба ин толор аллакай, гарчанде ки синни соли ман то ҷое расидааст, яъне ки ними умрам гузашт, вале яъне як муҳаббат, як тамоман мехоҳам ки ҳаёти мибаъдамро дигар кунам. бешӯхӣ бемуболиға, яъне ташаккур, ки боз маро ба ин, яъне ман баъд аз ин аллакай мисли мех дар мағзи сарам мекӯбам, ки яъне ки зиёдтар машқ кардан дар кор, солим бошем, ҳама чӣ дорем, оромию тинҷӣ аст, хуб аст, танҳо барои бадани солим, барои мағзи мафкураи солим камакак худро обутоб додан дар кор. ва ҳамеша тариқгари тарзи ҳаёти солим бошед, варзишро ҳеҷ гоҳ тарк накунед, чунки варзиш худ солимӣ аст. хайр, то барномаҳои дигари шоу барномаи варзиши Қавитан.